Се. Дадан, дадан. Ды-ды-ды-ды. Чо када, ка Исмоил? Сезони ҳиҷомай сара кал карем, ами сар я ҳиҷома гирем. Ина марҳамат кне, бародаро. Асабо монда. Кадоме ки асабош мондаҳай, гуфти гапо, мӯи сараш мереза ё ки ҳамин, короче, проблема сар қати дора, беҳтарини беҳтарин чизи ҳиҷома. Ина марҳамат кне, сар када акай Исмоил, ина сара полный рост. Парикмахерам. Полный рост кал кадаем, ина парикмахер усторам кал кадагай, ҳиҷома мекунем. Ина, бародаро, адреси мо: метро Приморский, Железноводский, 68, пеши кафеи қурутобхонаи Исмоили Тоҷик, ном ба номи Исмоили Тоҷик. Марҳамат кунед, бародари азиз. Ина полный бо батеғ, кадоме сар пас кардане, устои наинҷа дай парикмахер.